бахшида ба омади моҳи шарифи рамазон хушхабар аз ширкати дорувори шифофармо барои шумо. Фитобочка ва ҳиҷома кардан барои шумо ройгон, яъне бепул. метавонед худро номнавис кунед. инчунин доруҳо бо нархи арзон барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, доруҳо барои сангу намаки гурдаро нест кардан ва нест кардани простатит. ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, ҳатман дар видео лайк монда то охирша тамошо кунед. ахбороти нав ба маълумоти шумо мерасонем. Гирифтани муҷаввиз барои сохтмон дар ҷумҳурии Тоҷикистон соддатар карда шуд. яъне ки ҳуҷҷатгузориҳо барои сохтмончиёни дома дар назар дорем. акнун хоҳишмандон метавонанд ҳуҷҷатҳои заруриро дар шакли электронӣ дар вебсайти хадамоти иҷозатномадиҳии шаҳрсозӣ сабти ном кунанд. ҷумҳурии Тоҷикистон раванди дарёфти муҷаввиз барои фаъолияти сохтмонро содда кардааст. тавре дар ин ниҳод зикр гардид. акнун шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ метавонанд ҳуҷҷатҳои заруриро дар шакли электронӣ дар сомонаи хадамоти иҷозатномадиҳии шаҳрсозӣ сабти ном намоянд. яъне ҳар як нафаре ки ба бизнеси домбардорӣ машғул мебошад, аз инҷа пас медонад ки дар сомонаи хадамоти иҷозатномадиҳии шаҳрсозӣ ҳуҷҷатҳои тайёркардагии худшона бо шакли электронӣ равона кунанд ва баъди равона кардани ҳуҷҷатҳо тафтишот идома метиҳад. ҳуҷҷатҳоро ҳамаша тафтиш мекунанд ва баъдан иҷозат метиҳанд барои бинои сохтмонӣ иншоотҳои нав бунёд кардан. гуфта мешавад ки ин иқдом бар асоси нақшаи кории кумита дар чаҳорчӯби тавсеа ва амиқсозии рақамисозӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ шудааст. ёдовар мешавем ки дар ҷумҳурӣ барои нақшаи татбиқи пурраи ҳукумати электронӣ идома дорад ки ин корро ширкатҳои русӣ бештар анҷом медиҳанд ва ҳар нафаре ки мехоҳад ба ин гуна сохтмонҳо машғул шавад, метавонад ки ҳуҷҷатҳои худшона ҷамъоварӣ кунанд ва баъдан дар сомонаи хадамоти иҷозатномадиҳии шаҳрсозии ҷумҳурии Тоҷикистон равона кунанд. тамошобинони азиз, ин як роҳи осон барои ана ҳамон нафарҳое мебошад ки машғул мебошанд ба бизнеси домбардорӣ ва дигару дигар иншоотҳо. акнун ба қисми хондани комментарияҳо мегзарем. оиди финали конкурс як бори дигар ба ҳаматон хотиррасон мекунам. ман ростига боварӣ надоштам ки ихел мара зур дастгирӣ мекунем. як моҳ ношида мо қариб 11 000 билета тамом кардем. нафарое ки мехоҳем билет харидорӣ кунен ай конкурси ман ҳозиран билет ҳастай. ба аксия билет бихарен ба 1500 рубл 25 жона билет, ба 500 рубл 5 жона билетон метиҳем. то рӯзи финала аксияи мо рафтан мегирад. номерои ватсапе ки дар рӯи экран дидестед, дар ҳамин номерои ватсап картаи Сбербанк ҳам ҳастай. карта ба номи Мунис меброяд. сумта мепартои чекта дар ҳамин ватсап рӯӣ мекунед тамом. рӯзи 18 апрел ба вақти соати ҷумҳурии Тоҷикистон соати 22:00 дар ҳамин канал прямой эфир мешавад ва мо финала баргузор мекунем. билет ки тамом шава, мо худмон видеои стоп билет меброрем. билет харидан мегирем озирашда. барои хотираҳо нависонда. ассалому алайкум, ака мигратсиони время тамом шуда. 5-6 моҳ пас агар бурам граница проблема намешавад. ман дар ҳамин мавзӯъ қариб ки дар ҳар як барномаам ба шумо мефаҳмонам ва мегӯм. дар ҳолате ки шумо ай Россия берун ромаданӣ мешавед ва огоҳ нашаванд ки шумо беҳуҷҷатед, проблема намешавад. лион нависондаи ака наметавонӣ гуфта ки солдатҳои хизматшон баҳори 2023 буд мешавад, ҳамора кай ҷавоб метиҳанд. то охири ҳамин призва буд шидан, ана ҳамун солдатҳои пештара аз артиш ҷавоб дода мешаванд. абдурозиқ нависондаи салом ака, созаи 28:05:96 ҳамин призв списад мешава. раҳмат ака, ҳамин призв ки тамом шава аллакай аз тирамоҳӣ озод мебошад бародарҷони ман. хатиша нависондаи ассалому алайкум акаҷон, оиди кодекси оилавӣ камтар мефаҳмондем ки никоҳи хештаворӣ гуфтагиан мумкин ҳаст ё ин ки не. дар ҷумҳурии Тоҷикистон мутобиқи кодекси оилавӣ дар як моддаи зеринаш қайд кардагианд ки никоҳ дар ҷумҳурии Тоҷикистон байни хешовандони наздик қатъиян манъ мебошад. яъне ки дар Тоҷикистон никоҳи хештаворӣ манъ мебошад. меҳроҷ нависондаи салом алайкум, ман қарздорам ай корона 50 000. агар Россия бурам мегардонанд, Россия бурай намегардонанд та бародари ман. вақте ки ты ворид мешавӣ, ты уҳдадор ҳастӣ ки қарзи хита пагашад кунӣ. Солиев нависондаи ака, ассалому алайкум, ҳамин падару модарам гражданинай. нисбати ман дар Россия уголовный дела шид, штраф қатъи маҳкам шид. ман метавонам паспорт гирифта ё ки не?
президенти Федератсияи Русия қайд карда гуфтагие ки нафарҳое ки доғи судӣ доранд шаҳрвандии Россия дода нашавад ба ӯ касо. Гузаштаҳо нависондаи акаҷон ҳамин амнистия чӣ шид? Авфи муҳоҷирон ҳеҷ ёдираш дар бораш информатсияи нав несте бародари азиз. Мизроб тиҷае нависондаи ака илтимос саволи мада ответ бите. Ман якум бораи Москва омадам. Як ҳафта шида буд як стройка кор рафтам. Яки милитсия қапид 5 сола депорт карданд. Ҳамё ҳақ доранд ки дар якум бор дар якум ошибка депорт кунанд. Илтимос ака ҷавоб дем. Бале, надонистани қонун фаромӯш накунед ки ҳеҷ каса аз ҷавобгарӣ озод намекунад ва шумо дар ҳар куҷое ки қарор доред қонуну қоидаи уҷара риоя кунед. Новобаста аз ӯе ки ти якум бор рафтесӣ ё даҳум бор рафтесӣ ба нияти кор ки рафтӣ ти регистратсия ва патента турӣ мекунӣ, баъд кор мебурӣ. Азизу ва нависонда, салом сорбон саломат бошӣ. Ман билет гирифтам 25 дона. Сахранид накардам. Удалӣ чидае? Метавонанд аз компютер аз сари нав рӯй кунанд. Илтимос. Бале, ҳар билете ки шумо гирифтагиед дар компютери мо сахранид ҳастае, удалид намекунем мо. Як каси дигар нависондаи регистратсияи оригинала куҷода бояд кунем? Дар ҳамин Москва 7000 мегиранд, ҳамаша фалшивӣ мекунанд. Мадина дар видеом реклама карда будам ва номерои телефонашон монда будам. Ва манам мегӯям ки шумо зуд бовар накунед. Аввал проверка кунед ҳамин одаме ки ман рекламаш мекунам, ҳуҷҷатҳои туғрӣ ки бикунад, баъд метавонед ки шуморо ҳам регистратсия бигиред. Юсупов нависондаи ака билет чанд сума? Билети конкурс агар якта гирифтанӣ бошед 200 рубла. Файзиддин нависондаи ассалому алайкум, нархи регистратсия чанд бошад? Оиди регистратсия кардан ман информатсия надорам. Шумо дар ҳамун рақамҳо метавонед бинависонед, информатсияи аниқтон метиҳад. Тамошобинони азиз, видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То наворҳои оянда, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com